کتابро ба номи Исмат Олимов доштем. бешубҳа ба мо маълум мегардад ки меҳнати ӯ ба қадри даркорӣ аст. ӯ дар бунёди мактаби нав, дар бунёди заҳмати боғ, дар ба ҷобаҷогузории кадрҳои мактаб хизмати боситое кардааст. ӯ инчунин аъзои шӯъбаи маорифи ноҳия буд. меҳнатҳои ӯ дар тарбияи насли наврас бениҳоят аст. имрӯз дар ҳамаи ҷабҳаҳо шогирдони ӯро мо дида метавонем. аз он ҷумла мана шогирдони ӯ Қодиров Ҳикматулло, директори совхози ноҳияи Файзобод, шогирди ӯ Боев Амоналӣ, директори хоҷагии ҷангали ноҳияи Файзобод, шогирдони ӯ директори фабрикаи мурғи марҷон, шогирдони ӯ ҷонишини директори фабрикаи мурғи марҷон, шогирдони ӯ ҷонишинони директори мактаби миёнаи рақами 7 ки ба номи ӯ гузоштаем Ҳикматуллоев Ибодулло ва Мисоқов Саидумар ва инчунин ҳамкорони зиёде дар вартаи заҳмат омӯзгорӣ, заҳматҳои зиёди ӯ ба назар мерасад. бояд қайд кард ки ҳамин қадар меҳнати зиёди ӯ буд ки коллективи омӯзгорон ба як овоз дар шӯрои педагогӣ таклифро ба ҷо овардан ва мақсадро ба миён гузоштанд ки мактабро ба ном мезорем. мо заҳматҳои ӯ ва қадрдонии коллективи омӯзгорро ба ҳисоб гирифта таклифи шӯроро ба комиҷроии Совети қишлоқии ҷавонон гузоштем. Совети қишлоқи ҷавонон ин иқдомро нек пазируфт ва қарори комиҷроии Совети қишлоқро Комитети иҷроии ноҳияи Файзобод бо қарори 462 аз 3 ноябри соли 1992 қабул кард ва ҳамин хел мактаби миёнаи рақами 7 ба номи Исмат Олимов гузошта шуд. имрӯз ин тантанае ки мо ба ҷо оварданем, ин ба хотираи ӯ, ба хотираи поки рӯҳи ӯ, ба хотираи заҳматҳои неки ӯ 20 сония ёд буд. баъд аз он базми созу наво, баъд аз он пуштин ба барнома гирифта шудааст. инчунин гузкашӣ ба план гирифта шудааст. мо ҳамиро ба хотираи рӯҳи поки ин марди шарифи бузург Исмат Олимов бахш намоем.